ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартира ва дачаҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, дача, ягон аппарат, ягон маҳсулот, ягон компания, ягон сохтмонӣ, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шавад дар ватсап имои экранбодае ки 885 12 20 имо басадор маромад сурат маълумот шарои кунем, мо реклама карда мемонем. хоб дар имрӯза навор аст хонаи фурӯшӣ аз территорияи ҷайҳун, шаҳри бохтар, вахш, абдурахмони ҷомӣ, территорияи дӯстони азиз душанбе, ваҳдат, тисор ва территорияи хурҷанд ва варзоб дигар тарафҳо ҳастанд. ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира, ҳам дача ва як намуди дигар чӯбе ки барои тахта кардане, ки дарахте ки барои чӯб кардан аст, ки ваша обту фурӯхта мешавад, амаша шумо фаҳмода метиҳем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки аз кадом территория ба шумо хона, замин, квартира лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. курси имрӯза 116 сомон навор аст, мега маромад рафтем. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидем? ҳо дидум. ширкати бахтиёру баҳромҷон ҳо дар Россия дар анамин борҳое ки тоҷикистон меоянд, ҳо бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадад. мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ ва дачаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастаи дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, дараи ромӣ. дӯстони азиз, ҷои беҳтарин дар ҳам дача ҳам хона аст ки ҳамашон фурӯхта мешавад, ҳамаш аделна. хонаи ҳозираи мо 8 сотиқ замин ҳастае ки дудар хона кардагӣ ҳастае ки об ва сведа астае, ошхона баня, гидаш маҳкам. дӯстони азиз, забурош тайёр дароза часпондагӣ астае, ҳоҷатхона, ҳамон ошхона дорад. дариҷа ҳастае, барш да дача ҳам дора, хонам астае ва дигар намуд ки нархҳошон 130 000 сомонӣ, 270 000 сомонӣ, ҳамин хел ҳар хел нарх дорам. хонаи ҳозираи мо 270 нархаш бо арзон мешавад ва хона 130 000 ҳам дора ва дигар намудошам ҳаст, яъне ки дар инҷа чандта ҳастае ки метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. якумаш рақамҳои вавилон ахираш 98 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои мегафон 99 ватсап. дӯстони азиз, ҳар ду рақамҳош кор мекунад, ҳар ду ватсап ҳам дорам. ҳам дачаҳои арзон ҳам аст, ҳам хонаҳои арзон, метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед, ҳамаша ба шумо фаҳмода месиҳанд. 130 000 сомонӣ сар мешавад то 270 маромад тамос гирем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае, қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, яъне ки қумсангир, деҳаи маҳтумқулӣ. дӯстони азиз, ҷои хуб дар мегӯяд, омада аз пеш бинед. ноҳияи ҷайҳун, деҳаи маҳтумқулӣ. ҳамин хеле маълумот астае, бо агар нафаҳмида бошед, шумо занг занен, ба шумо мефаҳмонам. 20 сотиқ замин маслиҳат дорад ки дудар хона барои зиндагӣ кардан дорад. дӯстони азиз, хоб об ва свет дар пеши хона ҳастае, чойлоби ангур, якта веран, ошхона, ҳоҷатхона баня ва замини кушод астае. ҳоҷатхона баня кухонӣ ҳамаш ҳастае. хоб хона дастфирош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки бо савдо ва муомила дорад. 280 бо савдои хуб дорад. хона бениёат мегӯяд сирош намегӯяд сум дар мегӯяд, хонаро маҷбур яъне фурӯш намуд, яъне ки сум лозимае. хоб ноҳияи ҷайҳун, деҳаи маҳтумқулӣ қарор дорад. хоб ина якумаш рақамҳои тисел тоҷикистон ахираш 94 кор мекунад. дӯстони азиз, дуюмаш рақамҳои Россия прамой кор мекунад ва дар рақамҳошон ватсапам доранд. 280 бо агар харидори аниқ бошад, савдо муомила дорад. ина навори хона ҳастае, тамошо кунем бо диққат ва дар ҳамин рақамҳо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам ва арзонам мешавад. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ, кӯчаи Вахш. аз сентр то хонара 7 километр роҳ ҳаст, яъне ки ай бозор то хонара 7 километр роҳ ҳастае. ноҳияи абдурахмони ҷомӣ, кӯчаи Вахш, қушлоқ ай абдурахмони ҷомӣ, аз сентр то хонара 7 километр роҳ. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки тақрибан 1-3-4 дар хона хонаҳои нав карда ки пешхона ҷои тагиш навес барои ҷои мошинмониам дорад. Хонаи проекти навкати ҷои навес барои мошинмонии зуркардагӣ. Баня дуруниди хонада аст дӯстон азиз. хоб фундаментҳои аловхона, баня, боз алоҳида оғул ҳамаш рехтагӣ тайёр астае. хобхона дастироштон мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. ҳам дар дурuni хона баня дорад, ҳам бо дар берунам фундаментҳои аловхона, баня и оғул ҳамаш рехтагӣ тайёрай. нархи хона 170 бо савдо дорад. промои рақамҳои Россияи кор мекунад, WhatsApp-ам доранд. агар шумо ягон маълумотро хоҳед фаҳмидан, дар ҳамин рақамҳо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. мегзарем ба чорум эълони имрӯза. тиракҳои фурӯшӣ ҳастанд. баъдон ки тираки фурӯшӣ барои тахта кардан аст, ки рост чоткиян. тиракҳо агар ки ҳамаша гирен обтоӣ ба шумо фурӯхта мешавад. диаметршон аз 1,50 то 1 аст дӯстон азиз, яъне ки диаметршон аз 1,50 ва астае то 1. агар шумо 10-15 ҳам гирен фурӯхта мешавад. агар ки шумо обтон гирен ҳамаша бо арзон мешавад. тираки намедонам ай чи мақсад ки ай ар боша ё ки аз дигар че бухтон маълум дар инҷа тиракҳои барои тахта кардан ай. нархаш мега бо маслиҳат фурӯхта мешавад ва қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. промои рақамҳои Россия якумаш ахираш 31 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Россия нашам 75 WhatsApp доранд. тираки барои тахта кардан. сифати хуб дӯстон азиз, барои тахта роста мегад, обтои ҳамаша мефурӯша мегад. кадоми шумода ки лозим бошад марама занг занед, бештар маълумотро аз худашон гирем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, шаҳри пойтахт, назди бозори Кушониён гуфтага аст соҳибаш срочное. духонага квартира астае ки дар 4 ошона қарор дорад. 56 квадрати метрай, бо обсвои таъминатсия, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. назди бозори Кушониён дӯстон азиз, ремонти хона барои зиндагӣ мешавад. назди роҳи главни транспорт мегузарад. пеши хона мактаб, поликлиника ва майдончаи калон барои кӯдакона ва барои дигар чиzo ҳастае. ва дӯстон азиз, термис ва дигар чизо квартира дастироштон мегӯяд мефурӯшем бо нархи 375 000 сомонӣ ки бо муомила ва савдош дар назди хона. дар комментария бисёр хоҳиш карда будам ки аз территорияи Кушониён квартира шаи на баъди шумо квартира гуфтагитон дӯстон азиз. кадоми шумо ки агар ҳамин квартира ки маъқул бошад бо арзон мешавад, маромат занг зада бештар маълумотро гирем. ва агар шумо дар махалли квартираҳои фурӯшӣ, хонаи заминӣ, замини холӣ, мошин, аппарат, ягон техника ва маҳсулот, чӣ маҳсулоте ки чизе ки барои рӯзгор барои реклама кардан бошад, маромат роҳӣ кунем, мо реклама мекунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, срочно астае ки қарор дорад дар ноҳияи 5 дар Мирзоян аст дӯстони азиз. заминаш мега обдорай. 9 сотиқ замин астае ки 3 дар хона кардагӣ тайёр астае ки об ва свет мега дорад дӯстони азиз. хоб ошхона, кладовка, баня, оғул ҳастае. якчанд ҳам дарахтонам дорад дӯстони азиз ва дастирошна фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ. аз ноҳияи 5 территорияи Мирзоян аст, не ки ҷош мегӯяд об дорад. хоб агар ягон маълумотро хоҳед, агар шахсоне ки аз 5 лозим бошад, маълумоти зиёдӣ хоҳед агар фаҳмида, шумо дар ҳамин рақамҳо паёмда занг занед ва шумо фаҳмода метиҳам. ва аз кадом территория ба шумо хона, квартира, замин, чизе ки лозим бошад дар комментария мо нависед. агар ки мо ёфтаем, дар видеои оянда ба шумо пешкаш мекунем. шумо ба хотири меҳнатҳои мо ялакиро фаромӯш накунед. гузоред ва навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, TikTok ё ки дигар сайтҳое ки дорем падилсаш кунед. навора то охираш тамошо кунед, хонаҳои арзон бисёр аст. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, хоб тарафи 7 километр баъди мағозаи Фирӯзлаби роҳ дай. якхонага квартира астае ки дар 4 ошона қарор дорад. 21 квадрат дӯстон азиз ки квадраш майда ки нархш арзон аст. об сфед дорад, лаби роҳ дай, ошхона баня, нархш 160. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, 7 километр назди магазини Фирӯз, лаби роҳ дай.
нақши 160 мега соҳибаш кадоми шумо ки лозим бошад маромад занг зане бештар маълумотро гиред, чунки маълумотҳои зиёдӣ гуфтагӣ нестае. Квартира мега тайёра мега медори зиндагӣ мекунӣ, хай нархшам арзон дар ҳамин квадраташ маъқул аст, дар нархш арзандаи. Бу хай ягон маълумоту иловагӣ бошад барои шумо фаҳмондан маромад тамос гиред. мегзарем ба ҳаштум замини фурӯшӣ аз Душанбе. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе болои парки Победа. охирон парк мега Победа болои Армуғонда. ҳамин хеле маълумото наистияй. заминаш майдай, заминаш 3 сотиқ замин астае ки хоб временка фундаменто рехтагӣ астае, гидаш маҳкам, нархаш 145 000 сомонӣ астае. хоб як тарафаш мега маҳкам аст дӯстон азиз, хоб фундаментош рехтагӣ астае, дар ҳамин WhatsApp мега нависен 145 та бу муомила дорад. хоб агар мошинам боша мега алишам мешава, WhatsAppшон дар ҳамин рақамҳо буда, кадоми ки лозим аст маромад нависен ки занг занем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар маркази шаҳри Бухтар. хоб духонагаи квартира астае ки дар 6 ошона қарор дорад, 60 квадрати метр бо обсвои таъмин аст, ҳуҷҷатхона, ошхона, баня, кухни, ремонтҳои люкса, беҳтарин сифатҳои аъло. бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. дар 6 ошона дӯстон азиз, 60 квадрат, ҳамаш қоидавӣ, фақат медори зиндагӣ мекунӣ. нархи квартира мега 309 000 сомонӣ аст, бо муомила мешавад. нархи квартира 309 000 сомон, муомилаш дар назди хона. хоб ин рақамҳои соҳибшон аст, кадоми шумо ки лозим аст маромад занг занед. дӯстон азиз, ногуфта намонад. шумо агар хали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои рӯзгоре ки барои реклама кардан, барои зиндагӣ кардан бошад, дӯстон азиз маромад роё кунед, мо реклама намемонем. фақат лайкҳоро гузоред, фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, қарор дорад дар территорияи шаҳри Хуҷанд, шаҳраки Конибудум. хоб территорияи 19 микрорайон гуфтагӣ аст, 5 кӯча. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки як дар хонаи временка дагӣ аст дӯстон азиз, гирду банашта одамо зиндагӣ дорад, ҳуҷҷатош мега 100%, нархаш 45 000 сомонӣ ва алишам мешавад. ҳуҷҷат 100%, бартирам мешавад. хоб 19 микрорайон ноҳияи Конибудумда. рақамошо ба билно кадоми шумо ки лозим аст маромад занг занед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, воқеъ дар чораҳаи Файзобод гуфтагӣ аст, соҳибашане ки чораҳаи Файзобод Ваҳдатда. ҷои хубае мега, бо худтон маълумотша мегирен. хоб духонагаи квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад, 50 квадрати метр бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, хоб мебел дорад, стиральни машина, телевизор ва дигар чиз дорад ки қатиш якҷоя фурӯхта мешавад. нархаш 385 000 сомонӣ аст, бо муомила савдош дар назди квартира. хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшон ахираш 89, кадоми шумо ки маъқул бошад маромад занг занед, бештар маълумотша гиред, фақат харидори аниқ. шаҳри Ваҳдат, чораҳаи Файзобод. ремонтош замонави мебел, ҳама чӣ барои зиндагӣ кардан дорад. дӯстон азиз, занг занед. фақат лайка фаромӯш накунед гузоред. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.